Бачо чистона биёе отара ёко дакаметемо биёе. Бачо чистона биёе янга сахме пуча ё мурча. Баканетаи мона ҷавоб те. Ино кума да он чистон бугу? Шумо да як чистон мошин тез мера ё Тойота? Чӣ? Мошин тез мера ё Тойота? Мошин охи тез мерава. Не ака Тойота тез мера мошин чия? Мошин дих куна ин аби Тойота тез мера Ламборджия. Ку ягон тариқ дига хай бугӯи наёфта меша. Ҳами ғарибшо панкани орда мебара дар хуни занаш мега зана ҳами орда чанс мега зана я чигум о мега я хануи и зана и орда ай осмон рехта омада эса и орда. Синок, ты мара дост медори? Мемерум барои ту. Ба хотири ман ту чӣ кор да қодирӣ? Ба хотири ту ман рақс мекунам. Бачаҳо чистона биёӣ арӯз ба мазая ё шикала. Бачаҳо чистона биёӣ мӯи сари кал баланда ё сари кал. Скажи умни слова. Вақте бишинӣ бояд бихезӣ. Боч. Гап гуфтиша? Ту биё мараги. Чӣ гуфт? Дига чӣ мегӣ шумо? Не гуфт а? Гуфтам биём. Ай гуфтам биём. Хаямаш соз меша Синоҷон. Ҳамдарди моро қабул кар бародар. И як рӯзи сахт ба сари ту омад, як мусибати калон. И ҳамаш мегзара. ин мусибат дар сари ҳеҷ ка худо набиёяд дар сари ту омад. Хай мегзара, хай тоқат ки мардак шава ки чӣ кор мекунӣ? Гуфтӣ я набошад биё мара гирвая? Насиб. Нағз медӣ тура? Гуфт синомат я нағз медӣ. Ту набошад ки хонашон дарахтошон овудудӣ ё бо? Хатиш ёрдан биё сино хати ман ёрдан. Чени ту буд? Чени ман. Насиб медам. Насиби да набуд. Ҳизгам не. Хай дуо кӣ ки бахти сафед бина Сино. Бахти сафед ҳа. Я дуо ки хали ки пеши худо дар хуштани биёда. Акун нағз медӣ я дуо ки гуфт худо бахти сафед теша. Ай худо бахти сафед ҳа. Ай мана бу. Ай худо бахти сафед я.